баргузории чорабиниҳои синамоӣ ва ташрифи меҳмонон ба дуввумин синамоҷоизаи миллии тоҷи Сомон 15 октябри соли 2024 оғоз ёфтанд. дар ин замина ҳайатҳои донишкадаи давлатии умумирасиягии кинематографияи ба номи Герасимов, ҳайати ҳунармандони ҷумҳуриҳои Узбекистону Беларус, сарзамини афсонавии Ҳиндустон ва ҷумҳурии исломии Эрон ба шаҳри Душанбе омаданд. нахуст дар муассисаи давлатии Тоҷикфилм бо иштироки ҳайати меҳмонон ҷамомат доир карда шуд. дар рафти вохӯрӣ масъалаҳои тарбия ва омода кардани кадрҳои баландихтисоси соҳа ва рушди инкишофи ҳамкориҳои судманд доир ба филмбардории муштарак ва баргузории чорабиниҳои синамоӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. меҳмонон аз пазироӣ ва даъват ҷиҳати иштирок дар дуввумин синамоҷоизаи миллии тоҷи Сомон изҳори сипосу миннатдорӣ намуда, барои тақвияти робитаю ҳамкориҳо омодагии худро баён намуданд. Я представитель из города Москвы, из России. Хочу поблагодарить руководство Таджикистана за прекрасный фестиваль, за прекрасный теплый прием. И еще хочу сказать, что ваш солнечный Таджикистан – это, наверное, душа вашего народа. Потому что такой прием теплый – это очень прекрасно. Я пока хочу просто сравнить вашего замечательного режиссера Сабирова и ваши фильмы замечательные. Панасюк Андрей, кинопродюсер, кинокомпания «Сфера». Потрясающие люди, потрясающая страна, удивительная атмосфера, доброжелательности, дружбы и вообще очень хорошо. Мне очень нравится. Кинокомпания «Таджикфильм» – это компания с огромной историей, она еще из моего детства, и для меня приезд сюда это было нечто, возвращение туда вот в те времена. Потрясающее кино, и мне оно доходит до души. бояд қайд кард ки дуввумин синамоҷоизаи миллии тоҷи Сомон таҳти унвони қадришиносии ҳунари асил бо дастгирии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва зери раҳнамоии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз 15 то 19 октябри соли 2024 бахшида ба рӯзи кинои тоҷик дар шаҳри дилораи Душанбе ва дигар минтақаҳои кишвар баргузор гардид. агар мо муқоиса кунем нисбати соли гузашта хеле пешравиҳо дида мешавад. агар шумо ҳайати меҳмононро нигоҳ кунед, дар байнашон тайяггарони маъруф, операторҳои шинохта, мунаққидони кино, меҳмонҳо аз хориҷи кишвар, аз Афғонистон, Ҳиндустон, Беларусия ва дигар мамлакатҳо. фариқаташ боз дар он аст ки сол то сол сатҳи меҳмонҳо баланд мешавад ва тарзи гузарондан дар доираи баланд гузашта истодааст. меҳмонҳо аз меҳмоннавозии мардуми тоҷик хело миннатдор ҳастанд ва ман боварӣ дорам ки гузарондани чунин фестивалҳо ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, шахсан ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар сатҳи бисёр баланд дор гашта истодааст. на ин ки мутасаддион, балки тамоми халқи тоҷик меҳмонҳоро хуш истиқбол мегирад ва ҳар яке инҳо саҳм мегузоранд ки ҳамин фестивал дар сатҳи баланд гузарад. режиссёри маъруфи Ҳиндустон Умеш Мехра омадагӣ барои тамошобинони тоҷик бо филми Али Бобо ва Чил Розан маҳшур маълум аст. барои киносозони ҷавони тоҷик як мактаби бузурги эҷодӣ мешавад. аз ҳамкорони худ ёд мегиранд. дар ҳамин ҷашнвора 53 филмҳои гуногунжанд, чӣ мустанаду филми ҳунарии кӯтоҳу филми ҳунарии баланду мултипликатсионӣ анимейшн пешниҳод шуд ва аз байни онҳо 23 тоаш дар бахши озмунӣ раҳ ёфт ва байни онҳо имрӯз рақобат мешавад. ва медонед, ин як хушбахтии бузург аст барои синамогарони тоҷик. чандин сол аст ки ҳамин гуна як майдон, ҳамин гуна як минбар барои синамогарони тоҷик вуҷуд надошт, ки ин хеле бад буд. ин таъсир мекард ба рӯҳияи эҷодкорон ва мо масалан дар ҷашнвораҳои байналмилалӣ иштирок мекардем, орзу мекардем ки ҳамин гуна ҷашнвораҳое дар Тоҷикистон пайдо шавад ва он ҳам рақобати бозори дохилиро ба вуҷуд биёрад, эҷодкорону филмофаринро, ҳам
ва як раҳнамоӣ кунад ба бозори хориҷ. бубинед дар арафаи ин ҷашнвора 46 меҳмон аз 11 кишвар ҳузур доранд. ино меҳмонои сирф соҳавӣ ҳастанд, чӣ продюсер, чӣ роҳбарҳои киностудияҳо, чӣ ҳунармандои бузург, чӣ роҳбарияти вгик масалан. дар доираи ҳамоиш ҷаласаи шӯрои директорони киностудияҳо ва дарсҳои устод ва шогирд доир гардид. ҳунармандони маъруфи синамои ҳайати меҳмонон бо донишҷӯён ва киноофарони ҷавони тоҷик вохӯрӣ доир намуда ба онҳо нозикиҳои касби актёриро фаҳмониданд. ҳамчунин дар рафти вохӯрӣ донишҷӯён ба меҳмонон дар масъалаҳои соҳаи кино дахл намуда ба суолҳояшон посухҳои мушаххас гирифтанд. иштирокчии яке аз дарсҳои шогирду устод ҳунарманди маъруфи ҷумҳурии Ӯзбекистон Фарҳод Маҳмудов буд. Будет играть. Диссонанс начинается, да? Не сложили. Так нельзя. Я должен любить своего героя. Я понимаю, почему он так делает. шумо дида истодед ки сол то сол кинои тоҷик рушд меёбад. вақте ки маблағгузорӣ зиёд шуд, кинои тоҷик рушд меёбад. дастгоҳи қиматбаҳо харидан, мара худи саҳни киностудия бинед чӣ обод кардагӣ, кинотеатрҳо сохта истоданд дар шаҳру навоҳи республика ва тадрижан барнома амалӣ шуда истодааст. ва ман боварӣ дорам ки қабул шудани чунин барномаҳо дар инкишофи кинои тоҷик саҳми калони худро мегузорад. дар доираи дуюмин синамоҷоизаи миллии тоҷисомон баргузории питчинг рӯнамоии байналмилалии лоиҳаҳои синамоӣ баргузор гашт ки ҳадафи асосӣ рушди филмбардории муштарак, дарёфти чеҳраҳои нав дар соҳаи синамо, муаррифии лоиҳаҳои нав, ҷустуҷӯи ғояҳои баланд барои пешрафти синамо, ошноӣ бо продюсерон ва коргардонҳо мебошад. питчинг ба синамогарони ҷавону болоёқад имконият фароҳам меорад ки орзуҳои деринаи хешро амалӣ намоянд. ҳамчунин дар доираи ин ҷашнвора питчинги байналмилалӣ баргузор гардид. питчинг яъне муаррифии лоиҳаҳои ҷадид ба продюсерҳо, ба роҳбарҳои киностудияҳо. ҳамчун масалан ҳадафи ин питчинг ба миён овардани филми муштарак, ба миён овардани филме ки дар ҳамкорӣ сохта мешавад. ҳадафи ин питчинг бисёр онҳое ки ин питчингро баргузор карданд, яъне роҳбарияти тоҷик филм бисёр мехоҳанд ки байни Тоҷикистону Беларусияву Россияву масалан Эрон дар ҳамкорӣ филм офарида шавад. ва дар ин питчинг 13 лоиҳа пешниҳод гардид аз ҷониби коргардонҳои ҳам тоҷик, ҳам ӯзбек, ҳам русия, ҳам беларусия ки масалан роҳбарияти тоҷик филм мебинад ки дар ин лоиҳае ки пешниҳод шуд чӣ ҳамкорӣ кардан мумкин. ин яъне ҳамкорӣ чӣ? ҳамкорӣ дар якҷоягӣ филм сохтан, ҳамкорӣ дар филми русия масалан ҳунармандои тоҷика бозӣ карданаш, дар филми Тоҷикистон ҳунармандои русия бозӣ карданаш. яъне он корҳое ки як нав барои синамогарони тоҷик афсона метофт имрӯз ба воқеият табдил меёбад. тавассути ин питчинг ино бевосита ба роҳбариятҳои киностудияҳо муошират карданд, бевосита тавассути онҳо метавонанд ҳунармандои русие ки дастнорасанд дар филмашон даъват кунанд. ин иди бузург аст. филмҳо дар кинотеатрҳои ватан ва зебунисо ба намоиш гузошта шуданд. филмҳои ба намоиш гузошташуда таваҷҷӯҳи иштирокдорон, бахусус меҳмононро ба худ ҷалб намуданд. ҳунари асили синамогарони тоҷик ки беш аз таърихи 90 сола дорад, сол то сол рушд ёфта аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста зери дастгирӣ ва таваҷҷӯҳ аст. имрӯз умуман дар тамоми ҷаҳон мо пай мебарем ки аз нав нақши филм, нақши кино, нақши синамо дар ҳаёти фарҳангии ҷомеаи ҷаҳонӣ боз ҳам аз нав эҳё шуда истодааст. чун бори дигар исбот гардид ки синамо воситаи бузургтарини тарбия, воситаи бузургтарини ба ҳам овардани ҷомеа, таъсиррасонӣ ба тафаккури ҷомеа ва тарбия кардани хусусан насли наврас бо роҳҳои гуногуни бадеият ва филмҳое ки солҳои охир тоҷик филм истеҳсол кард дар баробари ҳамон асарҳое ки дар асри гузашта эҷод шуданд ва
хусусан филмҳои Тоҳир Собиров ки яке аз коргардонҳои бузургтарини тоҷик ва он замони шӯравӣ ба ҳисоб меравад, исбот карданд ки кинои тоҷик, синамои тоҷик қудрати баланди пешравӣ дорад. Хусусан дар ҳамин 5-6 соли охир пешравӣ ҳаст, сценарийҳои нав пайдо шуданд, як услуби нави киноофарӣ пайдо шуд, як услуби нави эҷодӣ пайдо шуд. ҷавонҳо ба майдон омаданд. Ин хеле хуб аст. ҷавонҳое ки як замон пароканда буданд, дар вилоятҳо, дар дигар ҷо пароканда бо касбу кори худ овора буданд, имрӯз ба тоҷик филм, ба иттиҳодияи тоҷик филм ворид шуданд. Яъне як муттаҳидияти эҷодӣ ба миён омад. солҳои охир дар кишвари мо соҳаи филмсозӣ хеле рушд мекунад. Албатта ин аз ҳамин баракати истиқлол аст, аз тинҷи оромӣ ватан аст, аз ҳамин сиёсати хиратмандонаи сарвари давлат аст ки анъанаи филмсозии мо аз нав эҳьё гардид. ба хотири эҳьё гардидани он чандин барномаҳои мукаммали давлатӣ қабул карда шуд ва фикр мекунам мо шоҳиди натиҷаи анамун амалӣ шудани анамун барномаҳо ҳастем. ба хотири ҳамин имрӯз аллакай филмҳои тоҷик дар сатҳи ҷаҳонӣ соҳиби ҷоиза мешаванд. мо шоҳид мешавем ки як насли нави ҳунармандони синамои тоҷик ба майдон меоянд ва бовар дорем ки албатта ҳамин таваҷҷӯҳ, ҳамин ғамхориҳо ва ҳамин барнома ва стратегияҳо натиҷаҳои дилхоҳи худа боз дар ояндаи наздик бештар медиҳанд. дар осорхонаи миллии Тоҷикистон дар доираи баргузории синамоҷоизаи дуюми миллии Тоҷи Сомон таҳти унвони осори ниёгон, таърих ва фарҳанги бузурги миллат дар синамо форуми байналмилалӣ бахшида ба 95-солагии Тоҳир Собиров баргузор гардид. дар кори форум синамогарон аз ҷумҳурии исломии Эрон, Беларус, Озарбойҷон, Узбекистон, Қазоқистон, Ҳиндустон ва Федератсияи Русия иштирок намуданд. ҷониби Тоҷикистон барои рушди синамои тоҷик ва муаррифии он дар сатҳи байналмилалӣ дар ҳамкорӣ бо тамоми филмофарони мамлакат синамоҷоизаи миллии Тоҷи Сомонро доир намуд ки он бори дуюм аст дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. қайд гардид ки Тоҳир Собиров аз соли 1955 ба нақшофарӣ дар соҳаи синамо оғоз намуда, аз соли 1956 ҳамчун коргардон таҳиягари филмҳои ҳунарӣ фаъолият намудааст. Тоҳир Собиров дар филмҳои Хати парвоз, Вохӯрӣ дар дараи марг, Одам пӯсташро иваз мекунад, Марги судхӯр, Ман бо духтаре вохӯрдам, Ашк ва Шамшер ва афсонаҳои нави Шаҳрзода ҳамчун коргардони дуюм фаъолият намудааст. ин филмҳо то ба имрӯз дар дилу ёди мардум ҷой гирифтаанд. ин як воқеи фарҳангӣ аст. ин сатҳи кинои тоҷика хеле боло, ин як такон метиҳад. хоҳӣ нахоҳӣ як нерӯи вай мебахшад барои ҳам ҳунармандон, барои режиссёрҳо, барои киностудияи Тоҷикфилм, барои республикаи худамон, барои ҷумҳурии худамон як такон аст. ина бинед имрӯз бинед, мана бин тамошобинон, меҳмонҳо аз Ӯзбекистон омаден, ина аз хориҷиҳо омаден, ҳозир Ҳиндустон омаден, вайҳо омаден. ин барои мо шараф аст. гарчанде ки ин фестивал дохилӣ аст, ин байналмилалӣ нест, дохилӣ аст дар чиза, лекин мен меҳмонҳои биниш хеле ин ҳунармандоя, режиссёроя ҳамон ташкилкунагоҳи қарздор мекунад ки дар оянда мо аз ин беҳтар, аз ин зӯртар бояд кӯшиш кунем, бирорем филмҳои аҷоибу ғароиб бироем ба сатҳи боло, мисли бачаҳои ҳозир ҷавонҳо талош карда истоданд ва дар ҷаҳон дар мо шӯҳрати Тоҷикистона, шӯҳрати тоҷикфилм бояд бардорем. ин мактаб аст, мо аз онҳо меомӯзем ва аз мо меомӯзанд. ин як бойгарӣ шудан, як ҷонбини дигар мешавад, як одам тафаккурам бой мешавад, маҳорат пурратар мешавад, ҷонбини пурратар мешавад. ин ба фоидаи кор аст. фақат маъмурияти синамоҷоизаи миллии Тоҷи Сомон, муассисаи давлатии Тоҷикфилм барои ҳакамӣ ва муайян намудани беҳтарин филмҳои бахшҳои озмуни миллии филмҳо ва тақдими ҷоиза ба онҳо, ҳайати ҳакамони миллиро бо шумули мӯътабартарин филмсозон, мунаққидон, пажӯҳишгарони фарҳанги синамоӣ ва намояндагони касбҳои гуногуни синамо даъват карда буданд. ёдовар бояд шуд ки мутобиқи низомнома дар дуввумин синамоҷоизаи миллии Тоҷи Сомон филмҳои пурра, кӯтоҳи бадеӣ,
мустанад ва тасвирӣ ки дар давоми солҳои 2023-2024 офарида шуданд пешниҳод гардида буданд. маросими ҷоизасупории дуюмин синамо-ҷоизаи миллии тоҷи Сомон дар кохи муҳташами Суруш воқеъ дар маркази шаҳри Душанбе зери унвони қадришиносии ҳунари асил баргузор гардид. иштирокчиёни синамо-ҷоизаи миллӣ ки филмҳояшон аз рӯи натиҷаи ҳакамон беҳтарин ва соҳиби ҷойи намоён дониста шуданд, бо ҷоизаҳо, мукофотпулӣ, диплом ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. ҳамоиш дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардида бори дигар собит намуд, ки имрӯз дар соҳаи кинои тоҷик пешравиҳои назаррас хеле зиёданд ва соҳаи мазкур дар ҳоли рушд аст. филм ин дар идеология ин як силоҳи муҳим аст. силоҳ ҳастем. ин хоҳ кӯдако бошад, хоҳ наврасон бошад, хоҳ ҷавон бошад, хоҳ то ҳатто пирӯзҳолангӣ. ин як силоҳ аст, силоҳи идеология аст. ва ин тарбия мекунад вақти одама. вақте ки мо мегӯем ки қарз дорем дар пеши тамошобин, мо бояд бисёртар филм истеҳсол кунем. кӯдако тақлиб мекарданд, вай мекарданд, ай дарахт меғалтиданд, ай чизе ва таъсир дорад. ин як идеология, ин чизи зур аст, мо ина ҳис намекунем. як филм, як сеанс нишон медиҳӣ, як чанд миллион тамошо мекунад. дар театр ма спектакли мо мебиён 100-500 кас, 1000 кас барои мисол. як сеанса нишон медиҳад, миллионҳо тамошо мекунад, миллионҳо таъсир мекунад, дар хотираш мемонад. агар филми хуб бошад, бо уш зуртар аст, талабгорошон бисёр мешаванд. мо анъанаҳои неки филмсозӣ доштем дар замони шӯравӣ ва он филмҳо то ҳоло дар байни мардум хеле филмҳои дӯстдошта ҳастанд ва он қадар ҳунармандони асил, ки ман фикр мекунам ин ҳамаш ҳамон мактабе ҳаст, ки имрӯз бо шакли нав, бо диди нав ва ба таври замонавӣ, албатта ба замони муосир мутобиқ мо метавонем ки дастовардҳои бузурге дар соҳаи синамои тоҷик ва умуман синамои ҷаҳонӣ дошта бошем. барои ҳамин, барои ин синамоҷоиза, барои ин ҷашни кинои тоҷик фикр мекунам тамоми мардуми Тоҷикистона табрик муборакбод мегӯем ва таманнои мо чӣ аст, ки мардуми Тоҷикистон бояд ҳамон анъанаҳои неки барои тамошои филм рафтана боз аз нав эҳё кунанд, то толорҳои синамо моломоли одамон бошад. бовар дорам, ки ҳамин натиҷаҳо бошад ва ҳамин талошҳо бошад, ҳатман дар давраҳои наздиктарин воқеан мо ба анамон боз насли ҷавонро дар рӯҳияи нанг, номуз, ғурур ва тандурустию ва ватанпарастӣ тарбия мекунем. аз синамо ин бевосита як бахши муҳими таблиғоту ташвиқот аст ва баъдан боло бурдани рӯҳияи анамон ватандӯстӣ ва ватанпарастии насли ҷавони кишвар. бояд гуфт ки синамо-ҷоизаи миллии тоҷи Сомон таҳти унвони қадришиносии ҳунари асил дар 2 сол як маротиба ҳамчун рӯйдоди миллии синамоӣ барои сокинон ва меҳмонони шаҳри Душанбе баргузор мегардад. синамо-ҷоиза ба хотири шоиста муаррифӣ намудани синамои миллӣ, тарбияи эҳсоси ватандӯстӣ, ифтихор аз миллати созанда, тавсифи табиати зебои диёр, дарёфти истеъдодҳои нодир дар соҳаи синамо роҳандозӣ гардида, ҷиҳати тарғиби дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ, рушду пешрафти шаҳри Душанбе ва симои нави пойтахт мусоидат менамояд. ҳадафи синамо-ҷоизаро пеш аз ҳама метавон дастгирии ҷавонони эҷодкор, таваҷҷӯҳ ба арзишҳои миллӣ, тарбияи эҳсоси ватандӯстӣ, ифтихор аз миллати созанда, тавсифи табиати зебои Тоҷикистони муосир, ҷалби сайёҳон, дарёфти истеъдодҳои нодир дар соҳаи синамо, тарғиби дастовардҳои даврони
соҳибистиқлолии мамлакат махсусан рушду шукуфоӣ бо суръати гаҳвораи фарҳангу тамаддуни тоҷикон шаҳри гулҳо, шаҳри душанбе арзёбӣ намуд.